Чанд сол ҷон? Азиз Қаландаро, салом алейкум, салом бардоро. Чанд сум, ака? Опел Астраҷи 38 000 сомон, соли 1999. Соли 1999, кондиционер, газ, бензин. Ина номерои телефонаш: 988 35 36 84. Салом алейкум, Кемербин. Гап несай, Хаҷибек пурс. Ноз бардоро, на Хаҷибек. Шерина, ҳаматон хоҳиш мекунем, ки лайкура бизанем, ки одамо зиёдтар дуроя, эфира давом додан мегирем. Шерина, чанд сум, ака? 26 000 сомон. Солаш чанд, ака? Солаш, бардоро, 1994, 26 000 сомон. 26 000 сомон, солаш 1994. Бо муомила дорам. Ага, номро чанд, ака? Я бори гап гу, ака. 939 26 50 24. Ҳама каса бардоро лайкура бизанен. Шерина, илтимос, на фитаготуна кадесам сафедча. Гап нест, брат. Салом алейкум, Кемербин. Салом, асаҷи Хаҷибек шепурс, ака. Гап нест, бардоро. Чанд сум, акаи? 35 000 сомон, бардоро, 97-ум сол, 35 000 сомон. Ширинар, 35 000 сомон, 97-ум сол. 35 000, 97-ум сол. Не, Опел, Опел Седан, ака, чанд сумаи? Чанд? 25 000 сомон. Солаш чанда? Солаш 1994, бародар. Тойота Королла мебинем, бародаро, ҳамаша мебинем. Шумо фақат лайкура бизанед. Ширинар, номро чанд, ака? Номрод 909 00 85 36. Королла пурс. Бародаро, кадоме ки тамошо кардасай, лайкура бимонем, ки дигар одамо бидои тамошо кардан гиранд. Худо хоҳ, мо давом доданаш мегирем эфира. Сечка бина, ка, гап неста, бародар. Не, сечка мебинем, 2107. Чанд сум шид, ака? 26. Солаш чанда, бародаро? 26 000 сомон, солаш 2007. Шерина, инам номерош: 915 47 93 93. Камери шаш ҳамаша, бардора, имрӯз камера кардагем. Худо хоҳ, дар канал мепартоем. Эбра ягон мошин нишон ту чӣ мекунӣ, аробара? Гап нест, брат, ҳози ишон метем. Просто дар пешум бурумад. Ина, бардора, кадоме ки сечка гуфтеса буд, Мерседес сечка элеган, мотор 2.8, 98-ум сол. Ама как шаш простой? 554 16 06 06. Шерои нар, бародаро, ҳаматон хоҳиш мекунем, илтимос, лайкҳоро бизанем. 14 дона лайк. Э, шерои нар, лайкҳоро занем, ки эфира давом додан гирем. Чанд сум шуд, додарҷон? Бародаро, 80 000 сомон, сол, солаш 98, мотор 2.8 дай, коробка передач автомат. Бародаро, так ҳамаша, бародаро, ҳамаша мебинем, не ки ба шарте ки лайкура биҷиқен. Шербачо, лайкура биҷиқен, ҳамаша худоха мебинем. На, бародаро, Мерседес ҳечка ба тамоми санъатша, шерина, ба тамоми санъатша нами мошин. Астра Ҷи ҳайвон нишон ки ака. Гап нест, бародаро. Гап нест, Астра Ҷи. Не, бародаро, Opel Astra G Caravan. Opel Astra G Caravan соли 1999, бародаро. Салом алейкум, ака, чанд сомон мошинтон? Мошинтон, ака, чанд сомон? Бародаро, 45 ҳазор сомон бо савдо мешава, механика, 324 ҳазор пробег дора, кондиционер, магнитофон. Номер дори, ака? Номер 901 60 60 53. Не, бародаро, Opel Astra G гуфтагитон шерои нар лайкра бизанем, ки эфир давом додан гирем. Илтимос, бародаро, лайкора бизанем. Хаҷибекора мека. Гап нест, бародаро, ҳаматон ҳазор раҳмат барои лайкҳои мондагитон. Карола як минака. Гап нест, бародаро, ҳама инам гуфтагитон дар назар гирифта мебинам. На Opel Astra G. Э, чанд сомон гуфтан, ака? Ана бу Ака, чанд сом гуфтан? 48 ҳазор сом. Солаш чанда? 2003, 48 ҳазор сомон, бародаро. Номерош 908 22 11 15. Бародаро, ай ҳаматон хоҳиш мекунем, лайкура бизанем. Ман ҳама мошина гуфтаги шуморо шерунар камера мекунем, худо хоҳ мекунам. 48 ҳазор сомон. خودش هم پولی هم استاش هم ده دو. Э, чанд сомон шуд, ака? Чанд сом? Эй, бибин, ака. Гап нест, саба. Толе, ака, ака ҷон, мошина пули бечка. Гап нест, брат. Ина. Автомат, 2000 сол. 47 ҳазор сомон, бародаро, не кадоме гуфте сабад? Не, нава. Next даст автомат, бародаро. Солаш 2000. Як 16. Намедонам. Не, бародар, кадоме гуфта буд? Карола се, гап нест, шер на. Чӣ кор бурдаи? Бекор кор дорӣ ту ҳамедиро? Кора. Бо гуфтан, шула гуфтам, ки ҳам уйкара чӣ кори аст ку? Кам зара гирифтани масал. Шеро на, ҳама каса лайкура бизанен. Худо хоҳар, рӯзи 28 финала, бародаро. Кадоме ки агар канали навсера билет гирифтагӣ боша, бародаро, дар ҷои финала. Ҳозир ҳама каса лайкура бизанен, ки одамо зиёдтар дорад. Ман ҳама мошина гуфтагитона алаб камера кадан мегирам. Ягон маҷлис саросима нашен. Помощь салам дида. Ханум. Кадоме ки шерона Toyota Camry гуфте сабр? На Toyota Camry японка, бародаро, Toyota Camry японка. Гуфти гапо шоҷӯзаи бозии мо, бародаро, амтария. Салом алейкум, чанд сомон, ака? Бародаро, 105 ҳазор сомон. Солаш чанда? 2008, японка, бародаро. 2007 буда ина, 2007, 866 00 37 79. Черо на шоҳҷоизаи бозии мо ҳам бародаро. Ранг ами японка. Беҳтарин мошин мондагида. Хаҷбек бинака, гап нест. Аз бародарам Хаҷбек мере мебинем. Брис шампан Хаҷбек, гап нест, нест, фақат лайк мегӯй дар гап мон ҷавоб наметӣ. Афғон террорист, бародарҷон, ҳамаша ҷавоб метим, шер надагом, аҷа дил нашин. Не, бародаро, Opel Astra G. Opel Astra G седан. Ака, чанд сомон шид мошин? 43 сомон, бародаро, 43 ҳазор сомон. 99 сол, седан, бародаро. Не, бародаро, номро телефон. 99 сол, 935 59 53 36. Чи, ака, Кемри? Кемри чи, ака? Механик, бародаро. 4 электропакет. Бародаро, илтимос, лайкура бизанед, ки одамо зиёдтар бигира. Эфирамо, худо хоҳад, давом дода мегирем. Ҳама мошинаро камера мекунем. Ин бозор, бародаро, полный дар ихтиёри ман. Ҳамаш пол дар ихтиёр ман бойша мепурсам. Toyota Camry SE бардоро, американка, моторш севнима, шеринар, мотор севним. 2009 10 моҳ. 130 000 сомон, 2009. Ака, зафира бин, гап нест, бардоро, мебинем ҳамаша. Ака, зафира бин, зафира, ака, зафира бин, зафира бин, гап нест, бардоро, зафира боша. Наз мерем пеши зефира. Раис бузург бо бугуакай Наврӯз Фарз Абибуллоев. Бардоро, ин якта Opel Astra G Caravan, мотор Ecotec. Чанд сум шуд, ака? 46 000 сомон, солаш 2001, бардор, 46 000 сомон, 2001, гази простой. На шерои на. Ҳаматон хоҳиш мекунем, бардоро, илтимос, лайкҳоро бизанем, ки гапо ранг ҳар вақта эфира давом додан гирем. Калола як бин, гап нест, бардоро. Ҳамаша мебинем, бардоро, Мерседес як навад бин, брат, гап нест, ширина. Ҳамаша мебинем, фақат шумо лайкҳоро бизанем, тамом. Дига бу. Ҳар дига ман дига. Биё трам як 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 меша. Бардоро, Lexus RX 350, RX 330, 2004. 100 чанд ҳазор гуфтиш? 105 ҳазор сомон, 3 30. Шерои нар, ҳама каса лайкора буҷиқ. На, бардоро, Мерседес сечка сиё. 99 сол. Автомат, Д плюс, бардоро, Д плюс. Мошин ба тамоми саман шавид. 60 та кадомаш надодакш. Биё, ака, кант берамести. Моторш чанд айравҷи? Моторш? Мотор 2 3, бардоро, компрессор. Нарх чанд, ака? Яка, нархш? 75 та, бардоро, Д плюс, автомат. Мошин девонагӣ бада люкс дора. Автопилот ҳама. Номер телефонаш 007 000 70 80 90, 2000, 75 ҳазор. Volkswagen Passat. Бардор, кадоме ки Некси гуфтеса буд, ина пеши Некси ҳастам. Ҳамаша мекунем, шербачо, шумо саросима нашин. Ҳама гаптонам мегире, мекунем. Чанд сомон, акай, мошин? 20 000. 20 000 сомон, бардоро. 20 000 сомон. Ясула ҳуҷҷат, балоно 30%. Чанд сомон? 40 000 сомон, вагон. Солаш чанд, ака? Солаш дуҳазорум. 120. Бардоро, мошин вагон ай. Шерои нар, ай ҳаматон хоҳиш, бардоро, лайкура буҷиқен. Чӣ мошине гуфтесин, ҳама мошинро, худо хоҳ, ман камера када дар шумо нархша мепурсам, бардоро. Илтимос, касе ки ҳозир ман тамошо кардеса, бардоро, подписчикои азиз, шерои нар, илтимос, лайкура бизанед. Чизе ки гуфтесин, бардоро, ҳамаша хондесам, худо хоҳ, ҳамаша камера када мемонам барои шумо. Шер, раҳмат бароям хеле дастгириятон, гапто надорам. Ҳозир Некси камера кардам ку, шери нар, Лексу леспин, брат, гап нест, браҷон. Ҳазор раҳмат, 100 та лайка задан гирен, давом додан мегирем. Номрои телефон бардоро, ина номрои телефонаш 000 44 01 10. Шербачо, раҳмат барои он қадр дастгириютун, гапро надорум. Зафира бин, камаз камаз нест, шер надаҷа. Ҳамаша мебинем, шерои нар, ҳамаша чӣ мошин ки аста, ҳамаша худо хоҳа камера кадан мепартом. На бардоро, Lexus RX, документ тонировка, 6 моҳ 7 моҳӣ дора. Ҳама да ҳазор раҳмат барои дастгириёшон. Салом алейкум, ака, чанд сомон, шери нар, чанд сомон мошин? 97 ҳазор. 97 000 сомон. Солаш чанда? 2004. 2004, 97 000 сомон. Бародаро, илтимос, лайкура бизанем. Амрика 2004, 917 88 18 14. Чӣ мошин? BMW X5 асраҷи седан. Гап, бародаро, гап нест, гап нест. Ина асраҷи, бародаро, чанд сомон шуд, ака? 45 сум барои хеле 43 сум. Бародаро, 45 ҳазор сомон, барои ман 43, ман барои шумо 40 ҳазор сомон да метам. Да 45 ҳазор сомон гуфтеса барои ман. Шеро не, барои ман 43 та гуфт, ман барои шумо 40 та метам. Номро чанд, ака? 918 95 95. 918 10 95 95. Номераша дурӯғ дод, бардоро, номераша фиреб кардагмон. Ина бардоро. Чанд сомон шуд, ака? Кия К5? Кия? Бардоро, Кия К5, 95 ҳазор сомон, шерои нар. Солаш чанд, ака? Солаш 2011. Шербачо, Кия К5, солаш 2011. Опел дута бинен. Мебинем, бардоро, ҳаматон раҳмат калон барои лайкотон. Номерои телефони шерои нар 901 22 22 10. Гап нест, бардоро, ина ма ина ин бардоро, ина ин бозор полный дар ихтиёри ман, ина кудомаша форен бу фора мерам, ҳамаша бардоро нақша мепурсам, мегум то он. Шумо фақат шерои нар лайкура бизанен, одамо бисёртар бидора. Ҷип Мусо, Опел, Опел Зафира, ҳамаша бардоро, ҳамаша нами полный чанд қай каса дар коша, ҳамаша мепурсем на шерои нар. Кадом Мерседес 190 гуфтеса буд? Ина бардоро, Мерседес 190. Чанд сомон шуд, акаҷони, мошинтон? Мошин 23 000 сомон, бардоро, 90. Ин бардоро, 23 000 сомон. Дизел не, ака? Газ, бензин, 93 935 55 75 61, Муҳаммад Сафо. Ҳадро, ина Опел Хаҷибек, шеринар, Опел Хаҷибек. Чанд сом шуд, ака? 33 000 сомон. Мардро, 33 000 сомон. 33 000 сомон. Мерседес 190. Бародар, Мерседес 190 дар ишон додам ку. 33 000 сомон, шеринар. Люк дора. 908 00 11 40. Чӣ меган, ака? Кемри 5, гап нест, бародар. Иназ як Кемри 5 ки буд? Кемри 5 фиса буд. Кемри 5, Кемри 5. Зафарали Назаров, шери нар, Кемри 5 гуфти, ина гап дар замин намебинем. Кемри 5, ранги сумарак, мотор 2.5, 250 000 сомон. 2015. Бародар, Кемри 5, 2015, 250 000 сомон, мотор 2,5. 250 000 сомон, мотораш 2,5. Ина, бародаро, Мерседес сечка, Мерседес сечка элегант, 55 000 сомон мегуфт. Номери телефонаш 901 21 61 71. Чанд сомон шуд, ака? Чанд? 65 000 сомон. Механикаи люк дора. Кемрес кабин, гап неста. Наму зайчика бин, акай. Чанд сомон шудам зайчик? 65 000 сомон. Солаш чанда? Солаш 2000. Мотор, мотораш 2,3, бародаро, газ, бензин. Аҳа, мошинча нормальная. Бародаро, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, ман админи ҳами каналам, илтимос мекунем, шерои нар, лайкҳоро бизанем, ки одамо бисёртар бидроя, мо эфира давом додан гирем. Чӣ мошине ки гуфтесен, ҳамаша, худо хоҳад, камера када дар шумо нишон метавам. Зефира пурс, камера се Карола бин, Зафира, ҳамун Зафира бин, сафед. Гап нест, телефон та кун. Гап нест, шер нар на. Опел дути бин, ака, куҷода? Дар бародари мо дар мошинбозори шаҳр Душанбе имрӯзӣ чӣ мошине ки дар кор бошад, худо хоҳад, камера када боз инҷа камера мекунам бозӣ. Бародаро, ҳама хоҳиш, лайкҳоро як бор. 250 нафар маро тамошо кардаиста. Шерона, ҳаматон тоҷикем, марам тоҷикем. Хоҳиш мекунем, ки лайкҳоро бизанем, мо дарши эфирона давом додан гирем. Лайкҳо кама, чанд ки лайка бисёр заден, ҳамон қадар одамо бисёр медорад. Ҳазор раҳмат барои фаҳмиданатон, мужико. Гап нест, ҳамаша ҳоз мекунам. Коми лайка намеҷишка. Ина, бародаро, Опел. Ҳози ҳарчанд нахушам мепурсам. Чанд сомон, акай, мошино? Шумо намедонед? 27 ҳазор. 27 000 сомон, бародаро. Неишам 27 ҳазор буд. 27 000 сомон. 22 та. Ишам, бародаро, иш 22 та. Номери телефон дори, акайда? Ирам савдо карда. Савдошон карда, успед накардан шумо, бародаро. Хундай Солярис. Кадоме ки Некси гуфта, чанд сом, ака? 17 000, 17 000 сомон, 14 000 сомон намета, бародаро. Некси асула ҳуҷҷат дора. Номро телефон дора? Газ, бензин. 915 13 70 70. Седан, гап нест. Не, бародаро, седан, шеро нар. Опел седан, соли 1997, 1,6, 33, 330 000 пробег дора, бародаро. Чанд сомон ай мошин? Опел Хаҷибек буда, бахши, бародаро, Опел Хаҷибек буда. Чанд сомон ай? 34 000 сомон, бародаро. 97-ум сола мега, бародаро. Номери телефон чанд, ака? 939 70. Чанд сум, ака? Бародаро, 34 000 сомон Опел Хаҷибек. Гап нест. Ина, шернар, Опел Хаҷибек, Опел Астраҷи Хаҷибекӣ. И чанд сомон, ака, ира гуфтак? Ира, ака, чанд сум гуфтак? Ира чанд сум? Бародаро, 35 200 савдо шуда ина мошинча. 2000-ум сол. 35 200. Ами кристалл, ака? 35 000 сомон, бародаро. 2000-ум сол. Карола як хати худа 34 000. Гап нест, зинда бошӣ, брат. Седан бин, брат. Гап нест, бародаро, ина. Чи маркаи чи яка? Фан охи Хундай Соната боша, Соларис. Соларис яка? Чанд сумай? Бародаро, Хундай Гранта 90 000 сомон. Солаш чандай? Солаш 2013. Не, 2013. Номро чанд ака? О. 918 97 97 19 19 98. 98. Я бояд номерша сим кунам. Я кап прямой эфир ягон чиз нест, ҳеч кунам накунед ҳама. Бародаро, Opel Хаҷибек чанд сум ака? Чӣ? Чанд ака? Ҳа, чаҷа сесада. Бародаро, 43 000 сомон. Солаш чанд ака? Солаш 97. Гап нест, брат, мерем тай навесозӣ. Не, ширина Хаҷибек. Э, оҷи, чанд сум мегирад ака? Бародаро, ҳама каса шумо лайкура бизанед, ҳамаш қати разбор мекунед. Бовар кунед, ӯро 43 та гуфт, даҳани макан. Чанд сума ака мошинат? Ака, мошини чанд сума? 33 000 сомон. Бародаро, 33 000 сомон. Номер телефон чанд ака? Номер телефоно чанд ай? Чӣ хали барои чӣ тим? Номрот ака чанд ай охи? Охи, фаҳмидем, чӣ кор мекунӣ номри мара? Ма ака номрот ҳеҷ кунам мекунӣ. Номри ма давлатия, охи, барои ам президент чӣ кор мекунӣ? Номер коргари давлати ака? Аа. Бародаро, хайр, номрои яка мумкин набуда, мошини 33 000 сомон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Ина ширинар. Ба ҳамин хотири бародаро, нигоҳ кунед, чӣ хеле разбор шудеса. Хоҳиш мекунем, ки лайкура бизанем, ки гап шапо безеб рафтеса. Opel Caravan 1998 сол, газ бензин, сиди салон, бародаро. Номери телефонаш 907 47 97 79. Бародаро, ҳаматон ҳазор раҳмат. 320 нафар рӯз маро тамошо карда. Бор нигоҳ кунед, шерина, шумо 321 нафар шудем, ҷи 253 та лайк. Ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, шербачо, лайкура бизанен. Ҳама мошинои гуфтагитон, худо хоҳа, мо ози камера карда нишон метем. Бародаро, хоҳиш, шербачо, илтимос, лайкура бизанен, ки дарши мо мотиватсия гирем, дил бақувват шава, дарши эфир давом додан гирем. Раҳмат барои поддержка, барои дастгирии, шерина. Хундай Соната 2011, ами гази бензин ака, гази холе. Баро, чанд сум ака? 78 000 сомон. Мотораш д, мотораш д, бародаро, тоха газа бензин надорад, тоха газ. Ягон ҷо ки рафти, гази тамом шид, тамом будон, ки пиздец. Кадом солай? 2011. Номер телефон чанд ака? 904 01 01 12. Ширинар 11 904 чанд? 904 01 01 11. Бародаро, ҳамашона арай лав камера кардастам, ягон майда саршон нашен. 07 бин, бародар, дута 07 камера карда гин болора бинен. Лада Приора чанд сум шид ака? 48 000 сомон. Адро, 48 000 сомон, 48 000 сомон боз савдо мешад. Чанд кас инҷа Приора гуфта, на Приора, бародаро, Приора ки полный рехтагай, вообще маъни надора. Соли чанд ака? 2014. Номер телефон чанд ака? Номер телефон 900 чанд? 980 20 00 03. Я барам капуча мепӯши, брат? Бародаро, не мошинчара номаш ахтон буген. Номаш тикоеда. Чанд сум ака мошин? Чанд сум ака мошин? Ох, чанд сум ака? 11,5 ҳазор сомон, бародаро. 11,5 ҳазор сомон. 11 ҳазор сомон намегирам, мераваша. Кадоми Опел Зефира гуфте сабад? Ина, бародаро, Опел Зефира. Шери нар, чанд сомона мошинет? Сумуш ака? 46 ҳазор сомон. Солаш чанд ака? Солаш 2000-ум, бародаро. 962 45 40 савдо мешавад. Чанд сум ака савдо мешавад? Чанд сум адамети? Бародаро, ма да 40 тамета. Хай, бу касе бигира, савдо мешавад, бародаро, мошинча нормал метова. Чи ака, механика? Бародаро, механика. Опел Зефира. Ҳама дар раҳмат бароям хе дастгириётон, шербачо, ҳазор раҳмат калон. Бародар, ки медона, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон чанд пост шуда? Ласети ака? Чанд сума? Бародар, Шевролет, Шевролет Ласети, бародаро, 30 ҳазор сомон. Газ, бензине? Бензини холи, бародар. Ина хайрият Карола, кас Карола гуфта буд. Ина, бародаро, Тойота Карола як американ кай фикрам. Яки ака? Короче, соҳиб надорад. 2007, 937 17 01 02. Чанд сум ака? Не, ширинар. Салом алейкум, бародаро, ҳаматон хуш омадем. Раҳмати калон, ки лайкура мондесем, тамошо кардесем. Бародаро, дар мошинбозори шаҳри Душанбе қарор дорем. Ҳаматон хоҳиш мекунем, ки лайкура бизанен. Дарчи ман ҳама мошинои шуморо, худо хоҳа, камера карда ишонтон метавон. Бародаро, раҳмат барои поддержка, барои лайкотон. Шербачо, илтимос, лайкура биҷиқем, бародаро, раҳмат ҳаматонда. Як бардаҷон, я барзагов нест охи. Кадоми, модаро, Опел седан гуфте сабр. Ина Опел час, ина Опел седан. Чанд сомон ай? Бародаро, 32 ҳазор сомон, ина Опел седан. 931 10 00 55. Дарош маҳкама харият. Рибе, бародар, илтимос, БМВ. Гап нест, бародаро, ин бозор ҳамаш дар ихтиёри ман, шеринар. Ҳамаш дар ихтиёри ман, ҳамаш ман камера мекунам. Ҳоли ҳамаш дар ихтиёри ман. Чанд сомон ака Зефира? Бародаро, ҷои пулгириш 40 ҳазор сомон. Мотораш, бародаро, гарантӣ дора. Солаш чанд ака? Солаш 2000. Номер телефон дори ака? Номер телефон 918 82 68 25. Наурсеве. Наурсеве, бародаро, механика. Ки 99 гуфте сабрам, ҷои на, бародаро, 99. Чанд сомон акаи? Бародаро, 18 ҳазор сомон нега бо савдо мешава. Солаш чандай? Солаш 2004. Номер телефони чанд боша? Ку? 995 92 32. Опел Караван, бародаро, Опел Караван, газ бензин, 1997 сол, 987 11 12 12. Шернари, чанд сомона мошини шумо, ака? Бародаро, 32 ҳазор сомон. Пуки, ака, дар шабор. На, бародаро, 32 ҳазор сомон дарунаш. Шеронар, илтимос, 37 дона лайк дигара, бародаро, бизанед, дальше эфир давом додан мегирем. Мерседес сечка, на Мерседес сечка, шаст чанд ҳазор? 63 ҳазор сомон, 98-ум сол, элегант. Механика. Кадоми бурда арзонтар буд ки гуфта. Ина хали устода бари. Шалақ устура, о айби устура нагу, айби ҳамин бурдагӣ одама. 1998 сол, 939 19 20, номерои не акабда. Кадоми БМВ гуфта сабуд? Ина ширина, ина БМВ чанд сомон, ака? 32 ҳазор сомон, бардород, тройка, 2000-ум сол, яксола документ дорам. БМВ тройка. Илтимос, караван вагон шабин, бардоро. Ҳозир ман амҷара тамом кунам, мебинем тарафора. Ай ҳама шумо хоҳиш мекунем, ки лайкҳо, 12 дона лайки дигар бизанем, ки 400 та шава. Ҳозир 350 нафар тамошо кардед. Агар як лайкира бизанед, медонем, 500-600 кас тамошо мекунам. Мо ҳама, иншоалло, ки ҳамаро камера карда мемонем. Камера дибин, ака, гап нест, бародаро. 413. Э, ҷонто нагардам, мужико, шумо гапто надорам. Сечка сиё ия ки боша, ака? Не, бародаро, чанд сол, чанда? 96-ум сол, чанд сум? 50 000 сум, 96-ум сол, объёмный, бародаро, моторш ду, коробка передача автомата, шерина, люк дора, магнитофон. Гуфтам, куҷа паста гуфтам охи. Иҷа ҳазорта бародарак, 907 80 07 07. Шерина дарунаш, номроша гуфтам. Кадом онҷа БМВ гуфта сабад? БМВ тройка, 907 94 95, номери телефонаш. Маҳкама. Не, бардоро, Опел Опел Караван, солаш ҳазору и чанд сомон? 36 000 сомон, бародаро. Хаҷибек сафед, Хаҷибек сафед, бародар, мо бузург ва гашт набуд. Номер телефонта гап зака. 917 25 25 29. Асраҷи бин, брат, гап нест, бародаро. Кадоми Карола як гуфта сабуд? Чанд сомона, бародар, нархиш? 57 000 сомон, Тойота Карола як. Номери телефон 962 64 69, мотор 16, 2007, Тойота Карола як. Тонировкаи задний дора, автомат, люк надора, шерунар. Ака, хар нишон те. Кемри бин, Кемри бародар, оз як дақиқа бесен мерем шерои нар, худо хоҳа ба пешои Кемрира иншоаллоҳ мерем. Чанд сомон ака? 25 000 сомон бародар, соли 1993 Опел Хаҷибек бародар, 1993 Портер гир. Гап нест, шернар Кемри 5 бародар, Кемри 5 камера кардагим, камера хафу кунен ҳаст дар видео. Номеро телефонаш 933 79 79 76. Кадоме ки бародар 07 сеса буд, на 07. На бародар 07 2007 сол шерунар. Инжектор 16 935 87 15 51. Я чанд сум гуфта боша? Чанд сум гуфта? Чанд? 26 000 сомон бародаро. 2007 сол. Седан бин такси рафт. Ози мепурсем ша. Ишека. Чанд сум гуфта бошаш? Чанд? Бародаро хундаи саната 4 та як дар фирма 4 та як дар 50 000 сомон. 50 000 сомон бародаро. Toyota Corolla Verso чанд сум ҳар хела бародаро мепурсем, мебинем худтон. Бародаро номери телефон чанд бош ака? Ай мошин 908 10 97 97. Бародаро Opel Astra G седан иш чанд сум ака? Opel Astra G седан 1900. Салом, чанд сомон ака? Сомон. Нарх, шерои нарх, касе ки сабад ина. Opel Astra G седан. Номер телефон така гап за? Ҳа? 901 60 90 97. Камери д гап нест бародаро, камери доз мебинем. Кадом Мерседес 1,90 гуфта бародаро, ина Мерседес 1,90 чанд сомон ака? 25 000 сомон бародаро. 987 66 79 92. Мотор чандай? 1,8 объем. Мусора бин, мусора бин. Салом ака, Volkswagen Passat, салом алейкум, хунда сар. Гап нест бародаро, ҳамаша иншоаллоҳ мебинем. Opel седан бародаро, ина Opel седан дига. Чанд сом боша ака мошин? 38 000 сомон бо савдо мешавад. 937 901 600. Opel бе гап нест бародаро, мебинем. Ҳозир ина биёбон камера мекунем ша. Шкода Некси чанд сум? Некси 17 000, 14 000. Не бародаро, Opel Astra G. Mercedes Kompressor. Гап нест бародаро, Mercedes Kompressor буд 50 000, 55 000. Ия ки боша чанд сомон? Чанд сум? Бародаро тай навес мерем. Opel Astra F седан ро бигир, э бача бихон. Дона Баҳром бародарҷон, пафтор пафтор нависондан гиранд, мехонам ажи. Иси хати одамои мошиндоро гардисам, иси хашмо гардисам, шеър мара бифаҳмед илтимос. Ира камера кадаги ҳастем. Не бародаро, Toyota Camry D гуфтаги гуфто ина. Toyota Camry D сафед ина. Кани ҳам одамои Toyota Camry гуфта буданд? Чанд сомон ака? Бародаро Toyota Camry D японка 100 000 сомон. Одамое ки дар конкурси мо билет гирифтагиан шернар главный шоҷоизаи мо нем хиган копия на мошине. 100 000 сомон. Нор телефон дори, ака? Чанд? 918. 918. 64 5. 64 та 5, 62 55 55. Мегирад, а? На Опел бечка каси гуфта сабит. На, бародаро, Опел. И чанд сом боша, ака? Бародаро, ина Опел бечка, Опел дути 43 000 сомон. Як ҳашт. 985 0 63 63 79. На, бародаро. И, ака, газ бензин чӣ хеле ай? Гази бензин, бародаро. Зафира бин танген. На, бародаро, бояд дига Опел бечка. Кас гуфта буд. Пробегш 120 ҳазор, солаш 2000, 42 ҳазор сомон. 915 86 05 05. О, 09 пушвар Карола такси марк седан, брат, шога Мерседес нишон такаш гап нест, шеринар Мерседес уша. На, бародаро, Мерседес сечка, касе ки Мерседес гуфт. На, бародаро, Мерседес сечка элегант 985 11 34 03. Кадом сол, ака? 96, бародаро, 96 сол, салон кожа. Мақсад ду. Автомата, 270 ҳазор пробег дора. Чанд ҳазор гуфти, ака, сумша? 46 ҳазор сомон. Тарафи навис, бира, гап нест, седан бин. На, бародаро, бояд тайга Опел бечка гуфте саблин. На, Опел бечка, яъне Опел дуки, солаш 2001, ака. Чанд сомон? 44 ҳазор сомон, бародар. Бин, автомат. Toyota Camry иша мепурсем. На, бародар, Опел бечка. Там комментариро, Фирӯз, комментариро бихон. Баъд гуфтам, мегӯм, ман камера кадан гирам. Бародар, ина Toyota Camry д чанд сомон, ака? 90 ҳазор сомон. Дубай американка, 2007, 938 8 938 31 12 75. Toyota Camry д. На, шероинар, Toyota Camry д. Бародаро, як қариб як соат шид, ман дар инҷа барои шумо ҳама мошинро камера кардастам. Ҳаматон хоҳиш, ки лайкҳоро бизанед. Лайкҳо чанд қадр зиёд шавад, мо ҳамон қадар дар эфир месемем мошини гуфтагии шуморо. Худо хоҳад, полный бозорро ман камера карда барои шумо иншо метавон, иншоалло. Ҳама да ҳазор раҳмат, ки барои гапҳои хуб нависондистен. Шербачо, як бор дигар видео да лайка бизанед, дарши мо видеоро давом додан мегирем, худо хоҳад, аз эфира бинака. Гап нест. Салом, бораҷон, нархҳои Опел Астраш? Гап нест, ака. Мерседес чика, танген, ҳамаша, бародаро, иншоалло, ҳозир мебинем. Шумо фақат лайкҳоро бизанед, тамом. Мерседеси объёмный боша. На, Мерседеси объёмный чанд сомон, ака? Бародаро, 70 000 сомон Мерседес сечка автомат, солаш 1999, 000 07 38 42, автомат, бародаро. Инаҳа моторш чанд, ака? Бародаро, моторш як ҳашт. Э, бародаро, ту наш наш хона. Абубакр Шайхо, рӯзатон сумитен, албат кор мекунӣ. Бародарҷон, касе ки дар ҳаёт кор мекунад, оша шер нар. Мо ягон ташмил, ягон ба хеле кардагем, дар равда ҳама мегӯянд, ки шаб рӯз хоб намекунӣ. На, бародарои, ҳам Мерседес сечка дига, БМВ тиёрка, бародарон, чанд сомон, ака? Чанд сомон, ака? 40 000 сомон, бародар, савдо мешава, мега, БМВ тройка. Бародарон, ман гуфтем, ки ман шефи бозор, ман капа папа ҳама чира дар дасти хума. На, бародарон. BMW 2000 сол 40,000 сомон нега. Шери нар номро та гап за. 93 309 25 24. Ин ахтон фаҳмидем. Салом алейкум. Чанд сомон ака? 80 сом. 2012 сол бардорам. Хундай Гранта. 80,000 сомон. Номер телефон 934 05 70 76 04. Ава чама тра камера накарда, сама салона камера мекунам. Гулам муд мошин дар курака хата чама мекунам охе. Шерои нар чеки хитон дидесен. Чеки хитон дидесен ҳар кас ҳам хеле ҳар ҷинг-ҷинг кардеса ба он хотир лайкҳоро бизанен. Opel Zafira 1999 16 16 904 17 43 43. Карандо бин кемри диси. Чанд сомон ака мошини шумо? Ина харидем. Мали шохед нақша мо дада курака чанд сомон харидагин? 38,000 сомон бардоро. Не бардоро 38,000 сомон кадоме ки Opel Sedan пурсеса буд? Не Opel Sedan. Opel Sedan. Чанд сомон ака? Бардоро 35,000 сомон солаш 1996. Бензин газ дора ака? Газ бензин бардора ду электропакет дора. Ина мошинча нормалия Opel Sedan. Зафира Range Rover биран гап нест шеринар мебинем ҳамаша. Гуфтум ку бардора Camry 2 ё 3 ё нишонте. Ошно гап нест ака. Ҳама дазур омад 570 та лайк. Худо хоҳад 30 то негар аз ане ки 600 та шава будал чи на бардоро. Opel Zafira чанд сомон ака? 70,000 сомон бардоро. Мотор чанд ака? Мотор 2 ва 2. Экатек солаш 2000 солаш 2006 бардоро. Э соли чанд ай? Э биё гум ки. Автомат бардоро. Мотор 2 ва 2. Мусо мусо Range Rover гап нест бардоро. Номер телефон та ка мегӯй? Мақсад номер телефон та. Интернет мепартем. Ака интернет намепартом та ягон кор намекунанд охир акаҷон. Номер телефон та гап зан. 93 93 883 883 52 83. 52 83. Toyota Toyota Corolla бардоро. Чанд сомон ака? Бардоро 84,000 сомон нега автомат бо савдо мешавад. Номер телефон ака чанд ай? 906 55 55 54. 55 55 54 84. Солаш чанд ай? Солаш 2010 бардорам. Нивара бинака. Нива кохи шумо дидесам ё надидесам? Ассалому алайкум ака Mercedes Benz 190 201 бин чанд сум боша? Corolla да бин Zafira. Не дидам бардоро ку. Наурсеве. Не бардоро. Нива моторш 1.7 2007 инжектор гидравлик. 982 88 88 18. Дарош маҳкам бардоро мо ира вақт дидагим уже. Як мошин биё ки бирем сум кор кунем. Бардоро кадоме ки Opel Sedan гуфтеса буд? На, Opel Sedan. Opel Sedan бардор ина. Чанд сомон ака? Чанд? Бардоро 37,000 сомон. Мошин состояниш нормалия. 1996 сол газ бензин кондиционер 907 00 63 69. 010 бин да пешта 010 010 хам то набузан вақтош мебинем ман аз Амир Аҳмедам дидесам не бардорам 010 и чанд сомон гуфта бошаш? 17 бардоро 010 17,000 сомон. Рӯшникиш кор мекунад. Приора биё. Як дона Приора ма дар инҷа дагим, шернар неста дига. Моторш 1.8, 2002, 907, 89, 22. На 0,10. Lexus ES 250, бардаро. И чанд сомон буда, ака? Чанд сомон? 105 000 сомон. 918, 30, 48, 98, бензин 2008. Каранда бирем пеши 07. Бардаро, ман чанд катунсем, алав мошинуро ҳамаша камера кардесам. Ягон майда шумо саросма нашин, зиқ нашин. Фақат лайкура, шербачаҳо, бизанен, дальше давом дода мегирем. Тай навес мерам, шерунар, тай навес мерам. Инҷара тамом кардем харидна. Мошинбозори шаҳр Душанбе. Бародар, як дона Приора ёфтагием, видеора қафо ки ҳаста. Kia K5, Kia K5, дарш боша, бародар. Ина Kia K чанд сомон, ака? Чор электропакет чанд сомон, ака? Бародар, автомат, 2013, мотор д 909, 09, 06, 14. Нархша намедона ҳечка. Мерседес S класс, Мерседес Мерседес компрессор, Караван бинака, Караван, Караван ку, Караван. Ина, бародаро, Караван 98 сол, бензин. Чанд сомон, акаи, мошин? Бародаро, акаи, мошин чанд сомон гуфт? Ман, ака, ҳамаи сири ҳамсоя ҳама медонам, нахоб ҳами ҳамсоята надонистум ша. Мотор 1.6, 98 сол, 934, 30, 31, 02. Дарош маҳкама. Ҳазор ама, 401 нафар. Бира, аму К5 камера ки кадагиша. Чанд сима К5? Бародарам, К5 кӯз амҷа буд, 115 000 сомон. Ина ята, бародаром, ята Опел, на Опел седан, шерунар, Опел седан, 930, 933, 90, 23, 10, соли 1995. Ҳозир ҳамаша, шерунар, ҳамаша камера мекунам, ҳамаша, фарқ надора. Кия Оптима гап нест, бародаро. И яки боша, соҳиб надора, ҳама бесоҳиба. Ака, седан чанд сом боша? Чанд сом? 27. 27 000 сомон, бародаро. Унам мошинчаи сир. Иш чанд сумай, бародаро? 30 000 сомон. Иш 30 000 сомон. Солаш чанда? Солаш 1995. Оли эфир нав гарм шуд ку. Бародаро, амрое ман гуфте сай мерем, ки ман намерам, ман барои шумо мерсем, давом дода мегирем. Опел Зефира, 1999 сол. Салом, чанд сомон, ака? Бародаро, 40 000 сомон бо савдо мешавам, мега. Мерседес 124 бин, ака. Портер гап неста, бародаро, пеши Портере, Старексо, ҳама ҷош мерем. 888, 887, 00, 45, 00, ака, прямой эфир. На, бародаро, 2000-ум, газ евро 4, 5 моҳ ҳуҷҷат дора. Хешбек фурс. Ина, бародаро, хаҷбек кас. Ина, бародаро, Опел Хаҷбек. Фирӯз, бипурсам ё нархоша? Ман суол напурсимшон. Шерунар, Опел Хаҷбек. Кадоме агар дар канали мо меҳмон боша, бародаро. Салом алейкум, бародаро, ҳаматон азор амад мегӯм. 633 та лайк. Агар шумо илоҷ боша, бародаро, илтимос, лайкҳоро бизанед, лайкҳо 700 та шава. Худо хоҳа, мо ҳама мошини шуморо камера карда мемонем. Ҳаматон азор амад барои лайкҳотон. Чанд сум гуфт? 38 000 сомон, бародаро. 38 000 сомон. Механик. Чанд пробег дاره? 393 000 пробег дора, бародаро. Солаш чанд? Солаш 97. Мерседес сечка объём. Гап нест аст. Номро така гап зан. Номро та гап зака. Номро така гап зан. 907 77 22 32. Мерседес сечка объём. Чанд сомон? 71 000 сомон, бародаро. Мотор 1,8, механик. Механика мебинам, ами люк надора. Яъне маъни надора. На, бародаро, 71 000 сомон мега. Классик селекшн, бародаро. Ака, Порш ҳаста. Порш ҳаста, бародаро. Кадоме Toyota Camry гуфтеса буд? Toyota Camry на, шеринар. Ҳамаш. Я кия? Чанд сомон, ака? Toyota Camry 98 000 сомон, бародаро, японка. Японка 98 000 сомон. Э бача, шуда Шкода, бародар, Шкода дар бозор неста охи. На. Лайкура ҳозир ҳал мекунем. Гап неста. Ина, бародар, Лада 09 пурс, илтимос, брат портер. Мерседес сеч, не, бародар, состояние вагон 1998, бензини холи, Мерседес сечка сафед 00005 72 77 классик, бародарам. Чанд сомон, акай, мошин? 70 000 сомон, бародарам, механик. 1,8 моторш. Абача, мардра би, бародар, мардин пешим буроя мекунем охи, акат хо намени чи, бародарҷон, газ, газ, бензин ҳа, гап нест, бира. Абача, мардра бин, сечка мотор 2,8, бародар, сечка мотор 2,8, 78 000 сомон. Хонда ҳаст, ҳашт нафар. Мерседес 124, бародаро, 201, 211, бародаро, 211 кузов, тонировка, ҳуҷҷат пашти қариби яксолаи шабухра дарша маҳкам кардаем. Next кабинака, бародаро, задан тай навесем, чӣ мошини ки ҳаминҷа боша, ҳаминҷаро камера мекунем. Opel Astra G 1,6 седан биги, Corolla такси чанд? 2003. Чанд сум? 2003. Чанд сомон, ака? Чанд сомон гира кардо? Ира марда 55 000 гуфтесам. Бардор, 55 000 сомон дегаша. Ба хотири ака Абдулло Шерна, ба хотири ака Абдулло лайкура бизанед ки, бародаро, ба хотири ака Абдулло лайкура бизанед, 700 та лайк шава. Худо хад дальше прямой эфир давом додан мегирем. Ҳамата ҳазор раҳмат. Ни ака Абдулло, акаи ма, мужика ака. Боз да мошин дар куҷо овоз кунам? Бизанед, бародаро, на лайкура, на ба хотири ака Абдулло. На Лексуси. На, бародаро, Мерседес Е класс 5,5, шеро, на бензин, бензини холи ая, бензин, гази бензин буда, бародаро. Ина ба хотири ака Абдулло лайкура 700 кардан, гап нест. 5,5. Де ин, бародарам, 5,5, автомата, шеронар. Лексус ҳам ҳаст. Объём, бародаро, объём 5,5, 2003, 983 01 00 00. Ина ака Абдуллоро ёфтем имрӯз бо Мерседес компресс биге, родной, ай сол 2005 поён мумкин нест. Куҷо омад сечка вагон? Ё тоҷикан бой кора мекунанд, даҳан боз. Ака, ма то мехӯрам. Алло нигаҳбоне, Толеҷон. То бихӯрӣ. На, на кардо 700 та лайк шдагардӣ. Агар ҳамира ҳазор кунам ку, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бо як мошин дига ман падарка дар качи бемонам бозӣ да. Бародаро, илтимос, ҳама каса дар эфир сабр мекунем, лайкҳоро я бало мекунем, 1000 шава. Ина, бародаро, и Кемри ака Абдулло, нархи нам хеле копейки копейк мегирем. 100 сум барои личната, 100 000 да. Бародаро, 100 000 куҷоя? 1000 да Америка. Американ кабда. Не ки ба фикрам айдаму мошини бозии химо зудтара. 90 сима мошино. Мотор дувнина бардор 2010 555 560 029. На бардорум мошинча американка ништ яга як кардора ма гап надорам ҳамшаҳрии ман. 718 иншоалло ки ози ба хотири акарда лайкора ҳазор мекунад арзон ҳамин биён. ҳазор кунанд, тамом. И астади чанд сумай? Аз иш айман нест, унаҳо айман 2065. Бародаро, ина Зефира консанер 2002 931 00 59 99 65 ҳазор сомон 2002 моторш чанд казло? Ду ду ад. Бародаро, моторш ду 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 ду. Не, не, ира мегӯям, ака, порте седан гап нест, ака, дом аз миён бу 10 та мошин дар кун, ака, 10 та, 10 та. Рӯзи 20-ум, 22-м, ака, рӯзи 24-ум, ака, тамоме шава билето. Ба барам қана хардам пуле. Не, бардоро, 65 ҳазор ҳазор ҳама аз 750 та лайк мешава. Опел бечка шерина седан бибинем, ҳамаша мебинем. Бардоро, ягон гаптон дар замина ёна дастрочка намета, 10 бор нависем, комментария намехони. Карол як бин, гап нест, бардоро, карол як боша, карол як мебинем. Чанд сомона, бардоро? 44 ҳазор сомон, 2000-ум сол, мотор 1,8 16, бензини холи, автоматай. Дар куҷо? Дар бозӣ Кемри дай Опел Астра сетага Мерседес чика. Чанд гуфти, ака? 44 ҳазор сомон. Бозӣ рӯз 24-ум, ака. 934 10 71 12. Кадоме класса? Оху мардум класса дӯст намедора, ҳама талабгори Кемри. Фура Хундай Санатара бин, сафед боша. Ҳамҷа як ина, бародаро, Хундай Саната кадоми барӯзие буд ки ина, бародарҷон, Хундай Саната. Салом алейкум, чанд сомон, ака? Солш чанд? 13. Бародар, солш 2013, 95 ҳазор сомон, 128 ҳазор гаштаги, автомата, чор электропакет. Мотор шапырс чандай? Брат, як ҷел бин. Гап неста. Чанд буд? Бародар, Поршам бин. Ай дастмон бия, бародарҷон, мебинем чӣ мане. Номро така га мезанӣ? 904. 904 45. 4 та 7. 4 та 7. 55 45, не, 904. 904 4 та 7. 55. 55. Мерседес, бародаро, сечка, 2000-ум сол, Д плюс, 1,8, 918 17 00 70. Чанд сомон, ака? 80 ҳазор сомон, бародаро. Моторш чандай? 1,8, обогрев сиденье, бародаро, 99 сол. Ина шерна хушун бин, чӣ фасонча. Седанара бинен, Опел ду съёмка кун. Гап нест, брат. Бародар, 15 та Опел дута съёмка кардем охи. Опел Хаҷибек 1,6, 90 соли 2001. Чанд сомон мегирад, ака? 55 ҳазор сомон, бародаро, инами маймун, инами мошин 55 сомон, 55 ҳазор сомон. 55 ҳазор сомон, бародаро. 250 номро чанд, ака? Соҳибаш набуда, соҳиби маймун. Седан бин. Пеши Опел миём, дига меган, иҷа мерам, дигаш меган. Опел Хаҷбек, 97 сол, бензин, 556 01 75 75. Чанд сомон аи, бародаро? Инами 35 ҳазор сомон нега, мошинча нормалия. Астражи бин. Не, бародаро, Опел Караван, Тойота Corolla да гап нест, бародаро. Опел Астраҷи, Опел Астраҷи 1,6. 2002 сол. На. Салом алейкум, бардоро, ҳаматон хуш омадед. Раҳмат калон, ки тамошо кардасен, бардорои ман. Касе ки меҳмон боша, ҳатман подписаться кунен, лайкора, бардоро, илтимос, лайкора биҷиқен, саволотон нависондан гирем. Ман полный бозора камера кардан мегирам, ҳамаш дар ихтиёри ман. Седан бин, ду теби гап нест. Ина, бардоро, де электропакет. И чанд сумай, бардоро? 55 000 сомон. 919 63 17 39. Ласета нишонда, седан бинака. Неми че хаҷиба кан хундаи саната 2011 ба фикри ман. Чанд сомон, ака? Боз ҳам мошин будам ҷа кардем. Она шоҳбара. Опел Асраҷи, шеронар, Опел Асраҷи чанд сомон, ака? 58 000 сомон. Бародаро, илтимос, лайкра бизанед. Ака, чиел нишонде, нек сафед. Ду тибиги седан бин, ака. Бародаро, илтимос мекунам, лайкора касе назада боша, бизанен, ҳазор шава. Я ки боша? Қаймоқ мороженое. Чӣ мошино? Некси сафед, Кия 5 Нексира бин, шерна. Гап нест, бародар, худо хоҳ, ҳамаш ала дидан мегирем, иншолло. Караван вагон би, гап нест. Ака, Тико бин, бародар, Тико, Тико дидагиам шернарда. Аввали чӣ бин? Таги шипана. Ларгус, Мерседес компрессор би, бародарҷон, Мерседес компрессор нест қариб. Ина, бародаро, Кия К5 вагон 2010. 800 лайк, ҳазор омад. 777 77 00 45. Чанд сомон? 120 000 сомон, бародаро. Кия К5 120 000 сомон. Кия К5 120 000 сомон. Инам, бародаро, як хундаи дига, солаш 2012, вагон, 933 16 00 00. И чанд сомон? 140 000 сомон, бародаро. Шерои нар. Бародаро, кадоме ки лайк задагӣ набоша, илтимос, лайкора бизанем, ки то 1000 та лайк нашава, худо хоҳа, мо эфира бас намекунем. Бародаро, касе лайк задагӣ ҳаста, ҳазор раҳмат. Касе ки лайка задагӣ набоша, агар, илтимос, лайка бизанем, мо давом дода мегирем, худо хоҳа. Нивара бин, ака, мороженое пурс чанд? Лекс бирабин, киарио бин, гап нест. Не, бародаро, солаш 2012. Чанд сомон гуфтам ира? 140 000 сомон, шерои нар. Лексура бин, лекс, гап нест. Набурис. Матиз ними танг импортер, гап нест, бародар. BMW тройка би, BMW тройка, бародар, дидагием, ҳатман видеоро қафо кунен, ҳастад. Нози мо камера мекунем. Opel бечка, мотор 1.6, 16 клапана, 2000 сол, 917 17 17 49. Акай, мошин чанд сомон? Э, шернар, мошин чанд сомон? Бародаро, 43 ҳазор сомон. Зафира, биги лайка. Ҳазор раҳмат, бародаро, барои лайкутон. Ҳазор раҳмати калон. На, шербачо. Мерседес, Зефира, Лексуса бин. Мебинем, бародаро, ҳамара мебинем, худо хоҳад. Рейнҷ седан, вагон, седан бин, седан. Бародаро, BMW на. Вагон 2011 SK. Чанд сомон, ака? 94 36 93 00. Шернар чанд сомон? 130 ҳазор сомон. Се ё панҷ ми? Тройка, бародаро. 2011. 130 ҳазор сомон. Вагон 2011 SK. Моторш чанд, ака? Ди турбо дизел. 6 литр аст. Бародаро, расходи 6 литр дар 100 километр дар трасса. Мотор ду. Любой бензин ҳамин зарама ҷавоб медиҳад. Любой бензин. Хеле, ака, нафаҳмидам. Ягон гап гуфтан дорӣ? Бугу, лайкра бизанан абор. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед. Бугу, Канали бугу. Арзонтеҷида подписаться кунед. Дара дахта бигирек. Рафте. Э, бесоли ла. Ла, ин мужик чера на. О, салому пеласраҷи. Камера гарини хабата яка бародарҷон, илтимос, качество чита соцку шерна. Бе Мерседес як 90. Лайкура ҳазор кунем ма. Аба ча чанд русага бародар на хундай саната. Э, шер най чанд сомонай? Соҳибаш, короче, мурда. Мекунем ша тигам ша нахи Фирӯзҷон. Мо аз бе камера кунем. Алла хежи мегбин, ака. Бародаро, пеши портеро сарексо рафтесам. Шумо фақат шерина лайкура бизанен. Тойота Авалон. Бародаро, Тойота Авалон. Тойота Авалон. Чанд сомон, ака? Чанд сомон, ака? Мегум чанд? 90 ҳазор сомон, бародаро, автомат. Авалон 90 ҳазор сомон, шеринар. Абача каравани вагон нира бин. Гап нест, бародар. Каравани вагон уша каравани вагон на. Рафтем. Шерои нар, илтимос, илтимос, илтимос. Лайкҳоро бизанем, бародаро. Шерои нар нигоҳ кунед. Ҳа, бача. Ягон дӯст рафиқтон шери нартон намега. Чанд сомона, бародар? Нафаҳмидам. Бародар, 91 ҳазор сомон Lexus чиам чизиш маркаш? GS, бародаро. 91 ҳазор сомон Lexus GS 300 шерои нар. Бин, комментарио дига набуромада сай. 91 ҳазор сомон. 301 нафар шербачо, лайкура ҳазор мекунем. Номро телефон солаш 2008 Европа. Бародаро, номро телефонаш 800 09 90 01. Автомат. Чор электр пакет. Портер як бин, гап нест, бародар, мебинем. Карола як. Караван. Ҳама вагон гуфтесем, бародаро. Ина Opel Astra G караван. И чанд сомон, ака? Чанд сомон савдо шуда, ака? Чанд сомон савдо шудами? Бародаро, 44 ҳазор сомон савдо шудагина. Ака пеши фуро намерай. Ака, лекин ҳазор навиштем, ки портер як бародари азиз Қутбиддин ҳош мебинем, пеши портере мерем. Шумо фақат саросима нашин, шерои нар, саросима нашин, ҳамаш ба хости худо мешавад, шербачо. На, Опел Караван, Опел Астраҷи Караван 2001 сол, чанд сомон? Чанд сумуш? Сумуш ҳа, бародаро, 54 000 сомон, механик. Номери телефон 919 48 20 40. Интернет да нест, ака, интернет нест. Портер ажда дорем, гап нест. Ма худо хоста бошад, пеш портерем мерем. На, Toyota Corolla 2008, мотор 1.6, чанд сомона, бародар? Бародар, 70 000 сомон, соли 2008, 901 12 02 02 номер телефон, автомат. Илтимос, лада 09 пурс. Оҳ, бародар, аҳ, тоза. И танген фурӯши ай? Танген ина, бародаро, Опел Зефира, Опел Зефира, соли 1999, 1.8, 48 ҳазор сомон, 931 12 04 44, автомат. Автомат, ба фикрам, ки газ надора. Саросимаш нашав, гап нест, бародаро. Чхеле ки гуфта будем, пеш портери Зефира дирабин. Э бача, э бача, седан набин, издиваса дори, 10 бор шид, бародар. Ина седан боша, седан. Айниддини Қаҳоро, бародар, чанд сомон, ака? 37 000 сомон, соли чанда? Соли 1998. На, бародаро, кас седан гуфта буд. На, шер, на, на, седан гуфтем, седан. Номер телефон чанд, ака? 907 907 75 55 42. Охе, ака, интернет ҷони ода ҳама мегирад. Бародаро, ин ҳами ака мега, ки вели харида наметона, занг мезананд. Шумо чӣ мегӯед? Седан, седан вагон шабин, бародар, седан вагон айҷае куҷо меёви охи? Як гапи бегем, ки лам Toyota Land Cruiser. Бародаро, пеши портеру сарексо рафтесем. Илтимос, шумо як бор дига лайкора бизанед. Чизе ки нависондесем, ман поли бозура то хурда камера карда мондесам. Илтимос, бародар, лайкора бизанед. Хундай Хундай Старекс чанд сомона мега? 26 000 сомон мега, бародаро. Номро тагав за, ака, номро така. Номераш чанда, ака? 904 43 44 30. Не, бародар, номрош. Моторш чандай? Ду ду, дизел, бародар, дизел. Портер ага бин, ина, бародаро, Хундай Старекс. И ки бошанд, чанд сомон, бародаро? 40 000 сомон мега. Номер телефон така гап за: 990 29 90. Ҳазор раҳмат, 903 та лайк шид. Брат, илтимос, Лада, бародарҷон, Лада ҳамаша камера кардагием, қафо кунед, метавонед ки тамошо кунед ҳамҷода. Оҳ, Портер да як соат шид, мардум Портер қабдагиай. И Портера ки боша, ака? Ҳа, ин мошина ки, ака, чанд ами? Адро на Портер як, кадоми девона ки сад Портер як гуфта буд. Портер як 2001, 919 26 81 11. Чандаи? Спринтер бин, гап нест, бародар. И чанд, ака? Се ая Портер се, бародаро, 2007, 927 12 61 16. Солиш 2007, нархиш, бародаро, 85 ҳазор сомон. Ака, 2021 06 бин, бародар, кадоме Портер гуфте сабди, ина дидӣ, и чанд сомон боша? Солиш эй чанда, бародар? 2010 вагон, 85 сомон. Чанда Портер, чанд, бародар? Портер д 938 10 50 51. Кадоме бо чизи гуфта буд, раҳмат, гап нест. Ҷои савдош, бародаро, ҷои савдош, медоне ки 3000, 5000, любой кас любой чиза арзон мекунад. Ҷое мешидагиш, бародари азиз, пурсидам, ак ур аз номроша метавонед ки занг занед, гап занед. Ин аст Старексо, Старекс с, бародаро, бахшиш, Спринтер, Спринтер Мерседес. Нархша бугу, ака, нархаш, бародаро, 80 000 сомон. Мотору чанда? ДВД. Ина дарунаш. Номер телефон така гап мезанӣ? Чанд? 988 97 57 54. Мусон нест, бародар, мусон нест, шеринар, мусон нест дар бузург. Мерседес Бенз Спринтер дар линияи 17 чанд сомон, ака? Бародаро, 83 000 сомон. Моторо чанда? Хеле тоҷикӣ қатӣ не, дига хеох. Моторш, мақсад, кучагӣ ана хе, бародаро, моторш 2,7. Ина бояд аз тайга хундаи Старекс. Кадоме дасидан дар кора, занг бизанам. На, бародар, тайга хундаи Старекс. Чанд сомон, акай, мошин? Бародаро, хундаи Старекс 30 000 сомон. Дизел простой. Дизел простой, солиш 2000. Номер телефон? 760 чӣ тари? 760. 760. 69. 69. 89. 89. Салом, ака. Volkswagen Passat қариб омад, Старекс қариб омади, Старекс. На, бародаро, тайга Старекс чанд сомон, ака? 28 000 сомон, бародаро, 2001, 999 80 21. Кадом одаме ки дар канал меҳмоне, ҳатман дар канал подписаться кунен, лайкура бизанен. Мо, худо хоҳад, барои шумо чӣ мошине ки дар кобша, камера кардан мепартоем. Шерина нависунем. Астраҷи, ака, Старекс, бародарҷон, Старекс ёзинаку. Ина Старекс дизел 2000-ум, шерина, 2000-ум дизел, 885 50 99 39. Салом алейкум. Чанд сомон, бародар? Не, ака, прямой эфира. 35 ҳазор сомон. Нол шаш. Гап нест, гап нест ба ту. Раҳмат барои лайкотон, барои поддержкатон. Шернар, касе ки меҳмон меша, ҳатман лайка бизанен, подписаться кунен, колокольчика гирон кунен. Ҳар ҳафта, худо хоҳа, мо мошинбозори шаҳри Душанбе прямой эфир мегузаронем. Ма тиз. Гап нест, бардоро, мерем поён. Шерунар, мерем поён, пешини мошинои қимат. Ҳатман ҳамаша када мекунем. Савдо можно. Сумша намедонем. Бардоро, як танген камера кунем, ки мо роза намҷа мегардонам, барои танген меорам. Бо не, бардоро, танген чанд сомон, ака? 18 000 сомон. Ба фикрам, соли чанд, ака? Э, гумиш ка, ака, қафоша чо мекунам, пеши соза. Номер телефон дора? Чанд? 985 88. Бачакои ғариб дар ка ягон гап надорӣ? Бачакое ки Москва тамошо кардесанд. Салом шумо бугу, саломат бошанд. Охи, ай тараф ба гап за, ака, ака. Соқ саломат ба пеш падару модаршон. Дар вақти карантин чишон мегӯ, ака? Вақти карантин бобо саломатӣ хонем. На, шерои нар ҳама дар фикри бачак, дар фикри шумо. Ба хотири ам, ака, лайкора бизанем. Бугу, ака, бугу, бурака. Ами лайк дӯст дорам. И ака мега, қафо бигзарен, қафош начидам, хеле соз буда ки. Камера кардам. Чанд сомон, акаем, спринтер? Пирс нархшата, Фирӯз. Бардоро, 110 000 сомон. 904 03 93 36. Ака, 06 ҳамин спринтера бин, бардоро. Спринтерра дидем, охи, шери нар бефара шидем. Бо бирам дига ҷоша, дига ҷоша бин, дига мошиноша. Тойота Ланд Крузер 200. Оз як мошин шак. Ҳа? Салом алейкум. Бардоро, на, зефир сумша пурс. 2002, 42 000 сомон, бардоро. Як гашти 16. Ина механика. Мошин чанд? Номер телефон така гап за. 900 79 79 63. Гап нест. Кадоме ки ози Опел седан гуфтисаду, шерунар, ина Опел седан наваду чанд? 96-ум сол, 32 000 сомон. Бугуша. 903 99 2001, 903 99 2001. 98-ум сола, бардоро. Сечка мега, сечка бин, мега, охи. Чой дора. Шал хом накарда, ҳарчи гуфтаст. Мерседес бин, арзунаш. Дилма гирифтам сечка, охи. Э, асраҷи айки, ака? И айки чанд сомон? Бардоро, 48 000 сомон. Солаш чанд, ака? 2003. 918 46 46 40. Хастарисечка. Салом, ака, Volkswagen Passat бинед, Camry да, ака. Гап нест, шерунар. Раҳмат мегӯем да ҳамаи шумо барои қалайкӯи мондагитон, барои тамошо кардан, барои поддержкатон, барои подписаться кардантон. Раҳмати калон. Я ихта ка Мерседесечка? Чанд сомон? Бардоро, Мерседес сечка 85 ҳазор сомон, мотор 1.8, автомата, шернар. Элегант. Номер телефон така гап за? Ака, номер телефон та гап за? Бародаро, 97 сол Опел Хаҷибек, 40 000 сомон. Кондиционер, электропакет, ба ҳама қонуну қоидааш. Полис каменкаш арсикола. Арсикола, компот, шоколад, мевагӣ. 933 18 42 47. Toyota Corolla чанд сомон, ака? Куҷои Дубая? Бардоро, 80 000 сомон, Toyota Camry D, Дубай. Гап нест, бародаро, шумо нигоҳ кунед, ки мақсад ҳами бародари мо чӣ хел камера мекунад, дар канал видео мепартояд. Оз яка дақа шернар нигоҳ кунед, тарзи рафти съёмка кардани наворгирии мошинора ҳамаша ин одам камера мекунад, дар канал мепартояд. Ношаш бин, родной Опел Астраҷи. Э бача, Опел бира бин, Опел не, бародар, Опел Хаҷибека десам ку Дубайша не, яка СК камеркаш. Гап неста. Беҳзод. Марҳамат, акатон. Гап неста, шернар. Арзон ку бугу. Чанд сомон, ака? Се панҷ. Бародаро, БМВ тройка, 65 000 сомон. Солаш чанд, ака? Солаш 2008. Бародаро, Тойота Ланд Крузер 200. Илтимос, бародар, ҳамаша мерам, камера мекунам, гуфтум ку. Номро телефон така гап мезанӣ? 901 40 40 16. Бародаро, БМВ тройка, мотор чанд, ака? Мотор дизела, бензина, бародаро. Оҳ, ахире, шерои нар, Мерседес компрессор, газ, бензин, механика, 2003, 882 00 00 90. Шер нар, мошин чанд сомон а? Бародаро, 48 000 сомон. Аван, аван элегана. Дар куҷо? Э ака, ягон чиз намекуна, ина ман ҳастм ку, охир ака, ҳичка. Э бача, а бача. Мотори шан гуфти, ака, як ҳашта, я? Газ, бензин? Газ, бензин, бародаро, ҳуҷҷат 60 сола, 2003, элегант. Ойл зимистон бигзара, сар мешаб савдо. Ҳарҷо натага Опел Хаҷибек. И чанд сомон ай? Бародаро, 38 000 сомон. Соли чанд ай? Соли 1997. Номер така бугу. Шери рабин. 907 мака камера накарда, ма прямой эфир дам, ака. 77 22 32 907. Чанд сум? 38 бо савдо мешавад. Бародаро, илтимос, лайкҳоро бизанем, ки гуфти гапҳо ҳар хел одами мардуми ҳаста, ҳар гапҳо безе мега, мегаи дунёро блогерро гирифтиян, ҳарчи ҳарчи гуфтиян. Шеринар, ба хотири душманои мо, ба хотири одамое ки бад ҳастанд, ба хотири ҳам лайкҳоро бизанед. Ози сар ягон ташадан амҷа мехӯрем, баъд мерем хона. Ҳаматон раҳмати калон. Брат, Опел гап нест. Салом, ака, Volkswagen бигӣ, брат, Опел ашбин не, бародаро, Опел седан чанд сомон? 35 000 сомон, бародаро, Опел седан бо савдо мешава. Ҳамин мошини капоти ҳуиша ҳам қашу мебинам. Ма дар и канал ключ де бачаки ғариб. Бародаро, Мерседес сечка не, касе ки Мерседес сечка, Мерседес, ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат, бародаро, ҳазорта лайк, гапто надорам, ҳазору якта лайк. И чанд сомон, ака? 70 000 сомон. Дар даҳани токм задарт, ака, вика механика, ду мотор, ду ҳашт мотор, ду ҳашт. На, шерина, брат, номро телефонта гап за: 006 35 220. Зинда боши, брат. BMW пятёрка, бародаро, чанд сомон, ака? Мотори чанда, бародаро? 45 000 сомон, солиш 98-ум сол, 45 000 сомон, солиш 98-ум сол. Хаҷбек бин, Мерседес кадом? Мерседес компрессор гуфта будем, бародаро, Мерседес компрессор 905 си 90 09, мотор 1.8, механик. Чанд сомон, ака, мошин? Нархш, нарх мошин? 48 000. 48 000 сомон, бародаро. Ман ин мошина барам на, кадоми Жигули гуфта сабад, на 06 гуфта сабад. На, бародаро, на мошини гуфтагитон. Э, ай кия? Чанд, бародаро? 15 000 сомон. На, 919 22 22 61, 15 000 сомон. Широнар, илтимос, хунда Опел не, бародаро, Опел Астра 8 1 8 1 8 вагон, 2008, обогрев сиденья, кондиционер. Чанд сомон, ака? Эй, чанд сумай, бародаро? 58 000 сомон. Пушакам капота анекс сафед бин. Э, ами нав капота пуша бо, бародар. Мерседес Спринтер нишон така, бародар, Мерседес Спринтер нишон додагем. Кадоми Toyota Camry д, бародаро, Toyota Camry д и чанд сомон боша? Эс ҳар та бихӯра мошин доғи. Нархи ҳам чанд сом, ака? 06 чанде, бародаро? Ладан 01, 15 000 сомон. 15 000 сомон, бародаро. Илтимос, Рейндж Ровер бинак. Охи, бародарҷон, Рейндж Ровер мегуфтаги 400 000, 500 000. Опел Астра Ҷи чанд сомон, ака? Ҳа, бародаро, 48 000 сомон бо савдо меша. 2001 985 60 48 61. Toyota Corolla як. Toyota Corolla як бардорам. Чанд сомон ака мошин? Нарх мошин? 62 ҳазор бардорам. 97 57 39 57 62 ҳазор. Чанд сомон ака Хаҷибек? Седан ая? Чанд сомон? Бардоро Opel седан 30 ҳазор сомон. Шерони раҳматон, хоҳиш мекунем, ки лайкҳоро касе назар боша, лайкҳоро бур бизанен. Илтимос. На бардоро. Opel седан 30 ҳазор сомон. Номер телефон чанд ака? 987 35 34 31. Раҳмат калом. Навс ТВ ака, 30 ҳазор дан тамом шуд кеза. Opel Astra G. Мотор 1.6. Чанд сомон ака? 47 ҳазор сомон бардор, 2002. Номер телефон ака гап за. 919 02 91 66. Opel Astra G Caravan бардорам. Элегант 2003, 4 электропакет, 10 airbag, кондиционер, обогрев сидений, борт компьютер, климат контроль, фар, амват, датчик ослабления, лифт, лифт рул, автопилот, мультирул, 901 70 19 17 55 та. Бардоро, ина тайга Opel Astra G. Ҳоҷӣ, чанд сомон шиди мошин? Бардоро, 36 ҳазор сомон. Номер телефон чанд ака? Бардоро, Chevrolet Cruze. Кадом ки чикаса Chevrolet Cruze бардоро, 80 ҳазор сомон солиш. Солиш 2011 бардоро, Chevrolet Cruze 80 ҳазор сомон. 1037 шуд. Лада 21 099 бардоро. Чанд сум мега? Мехапа ман авто авторский мехапа. Opel Хаҷибек бардоро. Чанд сум? И чанд сум ака? Бардоро, 37 ҳазор сомон мега. Бардоро, ҳаматон мазур амад калон. Заряд телефоном ба номи бардоро, заряд телефоном ба номи худо чанд фоиз мондак? На, заряд телефоном ба номи худо 1% монд. Ҳаматон мазур амад калон, дар паноҳи худо бошен.